Ассалому алайкум, бародарони қандам, ҷавонои муҳтарам, навасҳои ҳавасакои қанди бобош, зиндаву сарбаланд бошед. Аввалан, чӣ гуфтани ҳастам, рӯзи саиди ҷомаро ба ҳамаи бародарон, ба ҳамаи мардуми сарбаланди Тоҷикистон, ба ҳамаи мусулмонҳои рӯи ҷаҳон табрику таҳният мегӯм ва гуфтанӣ ҳастам, ки Худои меҳрубон шуморо умри дарози ба баракат битияву ҳама вақт вақтотон хуш бошаву ҳама вақт зиндагӣ пурсаи баракат насиби рӯзии ҳамамон бигардонам. Бародарони қандам, ҳозир ман дар проспект Мир, дар корхонаи ҳиҷома, ҳиҷомаи бародар Ҳоҷи Бобоҷон қарор дорем. Хоб, чӣ гуфтанӣ ҳастам, ман фақат як сухан мекунам, ки вақте ки Тоҷикистон омадам, ҳамин чилик ма, чилик ма, мисол, оператсия карда будам, кукош то ҳозирам мондагӣ буд. Баъд омадам, гуфтам, ки ҳамира ягон больница да, ягон чида кукоша кандан дар кор, чико кандан дар кор, ки чунон ҳам дар инҷа ҳами чизҳои стерильный, чизҳое ки як бор мисол вай мекунанд, истифода мебаранд. Ҳоле мегӯянд, ки ҳиҷома вая бениҳоят. Ман иҷода дидам, ки мисол дар болои чиё ҳами хел материалҳое мепартоянд ва ҳамин чизҳои мана хел материалҳое ки ҳастанд, мепартоянд болои столода. Баъд мана хел салфеткаҳо ҳастанд, баъд хел, доктор, ҳамин перчатка нашуд, мана хел перчаткаҳои одноразовый ҳастанд, одноразовый ҳастанд ва ҳамин банкҳое ҳастанд ку, мана ин банкҳое мемонанд. Ҳамин банкҳора ҳамаша вақте ки ҳиҷома мекунад, ҳамира покиза гирифта, дуруни ҳамун чиза мепартоянд. Отдельно мана ящик ҳаста, дуруни ҳамин ящик ҳаста, ҳамида мепартоянд. Иҷа ягон чизи вай неста, ки мисол вай шавад. Ина покиза ҳамида як одам гирифта мепартоянд, то ҳатто ҳамун сӯзана, ҳамун лезвоша гирифта мепартоянд, то ҳатто ман ҳами чизҳои одноразовый ёро мегирифта мепартоянд. Ягон чизи ғайрисанитарӣ иҷа дида намешавад. Ҳамаш ҳам перчатка, чизе ки ҳаст, бурда ҳам хел мепартоянд, иша мепартоянд. Бо дигар одам ки омад, бо мисол уҷара бочкаву вай чиёро ки гирифт, омад, ҳамиҷа массаж мекунад. Иҷада бениҳоят чизҳои хуб буда, мани хеле массажкунако буда, роҳат мекунӣ да, хоб мебара. Мани хеле массажкунако ҳастай. Хоб, бародарон, мани хел ҳар хел вай чизҳо ҳастай, ки мисол барои миён, барои пушт, барои ваё вай мекунанд, массаж мекунанд. Сони баъд ана инҷода ҳар хел бо мисол вай доруҳо ҳастанд, ҳар хел маводҳо ҳастанд инҷода. Бениҳоят мада маъқул шид, бениҳоят мада маъқул шид. Баъд хоб, бод ана инҷода вай ҳаста, бочкаҳое ки мана инҷода дуромада, чӣ қадар ҳарорати гармии арақ мекунӣ, роҳат мекунӣ. Бо ин инҷода вай аппаратош ҳаст, аппаратор я нишон те, ҳоҷиҷон. Ман хел аппаратош ҳаста, ки регулировка мекунад, баъд полотенце ра монда, манам хел. Ҳамҷа қоил шуд, ҳамҷа қоил шуд, рафт. Полотенце ра мемонад, хоб мерай. Агар бовар кунед, ман гуфтан, съёмка накардем да, съёмка накардем. Ҳаминҷода ман хеле вақт шуд, камтар мазам набуд, касали мисол вай зарпарвин будум, ҷигаркасал будум давраҳои пеш, мисол париса бисёр намекардам. Дуруни ҳаминҷо дуромадам, баъд гуфтам, ки бисёр гарми бад шид, арақ вай кардаем, бисёр гарми бад шид. Гуфтам, ки мо пасш мекунем. Э, ман гуфтам, нашидаеса, гарми бад шидаеса, сарам тов хӯрдаеса. Гуфтам, ки бобо, тоқат. Э, гуфтам, бигӣ полотенце ман тоқат нестай, ҳамин хел сарам ги гаштан гирифт. Э, гуфтам, биё, бобо мазаш гирехт. Гуфтам, афсӯс, ки съёмка накардия. Гуфтам, ки съёмка намекунем, боборо ки гирифта, як вақт нига мен сарам да ами оби хунук рехтеса, оби хунук рехтеса. Беҳин бениҳоят ҳамин хел мулоим мешавад, ҳамин хел роҳат мекунӣ. Баъди бо рафта душ мекунӣ, баъд омоҷа уҷада хоб мекунӣ, хоб мекунӣ, равған қати массаж мекунад. Э, аҷоибот айда. Ман шуморо гап мезанам, ки аз ҷиҳати техника бехатарӣ, аз ҷиҳати медицина, гигиена бениҳоят ва як чи баланд хати. То ҳатто ман инҷа бинем, хеле ҳаст дар дуруни ҳами бочка, дуруни бочка да ман хеле чизои одноразовый ҳастанд. Ҳар як одамда чизои одноразовый мемонанд, ки болои ҳамда нишаста кард, боира гашта гирифта бурда мепартоянд ящик ода. Бениҳоят чизи хуб. То ҳатто ман гуфтам ки ҳами як тамара вай намешавад ки ман хонам давай кунам. Не, туғриш мен иншоалло ба воситаи чи ята дроӣ мекунем. Гуфтан ки як таам хеле гуфт барои мусфедо хонатон да бикунед. Ё не, домаш намешаванд. Я чанд ба Тоҷикистон рӯй кардагим. Ҳамин мегирем, намедонам 65 ҳазор ё 75 ҳазор. Мегирем иншоалло ба аму чи мебаришем дора ваҳдата. Биё гап зан. Гап зан. Салом алейкум бародаро. Ҳама касад рӯзи саиди ҷумъа муборак. Беҳтарин ҷо буда вақто мо ҳамин чанд қа тарсидем Русия якум бор омадаистем, ин омадем. Беҳтарин ҷо буда. Бин хуби кор ҳоз омадани шумо ҳамия ки оз ина бочка мекунӣ, душ мекунӣ, меян массажту мекунан, банкату мемонанд. Ҳама ҳамин хизматрасонӣ 2000 бо номтон менависанд иншоалло кишид, иншоалло ба ӯ ҳаҷ мере. Иншоалло, иншоалло. Бо қуръакашӣ мешава? Қуръакашӣ мешава? Он як фархор дар нигоҳ дорад. Қуръакашӣ мешава иншоалло. Паспортошо партоф иншоалло охири моҳ меравад. Ҳавас дорем, ҳавас дорем. Беҳад хуб, махуб. Агар бародаро иншоалло бародаро чӣ гуфтани ҳастам ки ҳамин мегӯянд ки шунидан кай бувад монанди дидан. Ман инҷо се бародар истода, се бародар истода, бо онҷода истодиям. Эсудан бо инҷо як эшони қори ҳастанд. Агар бовар ки ӯ рӯз бахшиш як та оварде, бачаакшо оварде, ҳамин хел ҷинҷин мекунам ки ҷин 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 карда рафта омадаиста, рафта омадаиста. Ҳамин қориҷон гирифт хондаш ҳамуҷода, хондаш и ҳамин саҳар то бегар ҳамин омадаиста, ҳамин омада хондаиста, рафтаиста. Аусу бачаак ҳамин хел мулоим мулоим хес ҷинхонӣ айҷа ҷин мехонда вали аҷоиб як аз занг зада мегӯяд ҷинхонӣ чанд сум? Гуфтам ҳар як куфш 1000 рубл. Мегӯяд 100 ҳазор мешавад. Бениҳоят ҳамин шунидан кай бояд монанд дидан, як бор омадан дар кор. Бародаро, ай пас ҳарчи гап назанед, ай пас ҳичи гап назанед, биёен бибинен факту рақаму ҳуҷҷат кади ба гап занед. Чунон ҳам массаж мекунанд кафои пура аҷоибот беҳад. Иншоалло мо рақамҳои домлорам да таш мемонам, ай ҳиҷомарам касеш ки биё иншоалло дар хизмат. Шуморо боз як бор дига мекунем, биёен, як бор биёен, агар маъқул нашид ҳамуҷа бигӯянд ки бобо маъқул. Бо касе ай номи бобои қам биё як Қуръон туҳфа мешава. Ина ай номи ман бо як Қуръон туҳфа мешава, бо ягон хел қанда ки ба мазза иншоалло ба амри худо бо шумо беҳтар даҳанто ширин мешава. Зинда сарта набард. Тамом сарта набард яке. Хуб, худованд ҳифз кунад бобоҷон, хуш омадӣ иншоалло. Боборо ки тамоми шаҳрҳо то метиҳем ки иншоалло боборо ки ҳаракат мекунем то 1 3 4 моҳ дар таи распоряжение мо барем ҳаҷ мерем иншоалло ниятҳо хайран. Худованд ҳифз бошад. Ассалому алайкум.